масъалаи интихоби касб машғулияти мураккаб буда энергияи зиёдеро талаб мекунад. довталабон бояд на фақат масъалаи дар куҷо хонданро ҳал намоянд, балки инчунин санҷиши муқоисавӣ гузаронанд. мо ба шумо 5 касберо пешкаш менамоем ки довталабон бо ин ё он сабаб бештар интихоб мекунанд. шунавандагони азиз, агар ба шумо чунин наворҳо писанд бошад, тугмачаи дӯст доштанро зер карда ва ба шабакаи мо обуна шавед. молия ва қарз. ҳар сол бонкҳои нав пайдо мешаванд. маълум ки барои кор дар онҳо мутахассисони нав дар кор аст, вале ҳамааш ҳамин хел саҳл нест. вобаста ба буҳрон ва оқибатҳои баромад аз он, бозори иқтисодии меҳнат хеле зарар дид. касб аз рӯи мутахассиси молия ва қарз бозмуд гардид. ҷиҳатҳои мусбии ин касб: талабот ба он, обрӯ, таҷрибаи бебаҳо барои ташкил намудани тиҷорати шахсӣ. ҷиҳатҳои манфии ин касб: аз ҳад зиёд будани ин мутахассисон, маоши ками мутахассисоне ки нав ба кор сар мекунанд. кор бо пул сатҳи баланди масъулиятро ҳатто то ҷазои ҷиноятӣ дар ҳолати хатогӣ талаб мекунад. экология. аз он ки дар рейтинги касбҳо экология ҷои дуюмро мегирад, шояд бинандагони ин наворо дар ҳайрат орад. охир ҳанӯз дар даврони шӯравӣ ин касб аз тарафи молиявӣ ҷолибӣ диққат набуд. ба ин нигоҳ накарда, рағбати довталабон ба ин касб зиёд гашта-аст. яке аз сабаби ин дар он аст ки балли гузариш ба касби экология нисбатан камтар аст. сабаби дигар ин нархи таълим мебошад. бисёриҳо танҳо барои диплом мехонанд ва мутаносибан он касоне ки дар ҳақиқат хонда ба ҳамин касб кор карданӣ мехоҳад, ҳангоми ба кор даромадан ба монеаи дучор намешаванд. сониян, проблемаи экология дар тамоми ҷаҳон яке аз проблемаҳои муҳимтарин гашта истодааст. ҷиҳатҳои мусбии ин касб: тараққиёти ояндадори ин соҳа дар сатҳи ҷаҳонӣ, рақобати паст ҳангоми ба кор даромадан, нархи пасти таълим, балли пасти гузариш. ҷиҳатҳои манфии ин касб бошад: даромади кам нисбат ба дигар касбҳо, кам будани ҷои кори холӣ дар сектори тиҷоратӣ. маданиятшиносӣ. муҳити фаъолияте ки дар он ҷо маданиятшинос метавонад кор барад, сол аз сол васеъ мегардад. аз рӯи моҳият, маданиятшиноси имрӯза на фақат корманди осорхона бошад, балки инчунин метавонад дар дигар соҳаҳо низ кор кунад: рӯзноманигорӣ, тиҷорати, меҳмонхонавӣ ва туристӣ. яке аз сабаби маъмул будани ин касб дар ҳамин аст. довталабонро инчунин конкурси на он қадар калон, балли пасти гузариш ва нархи пасти таълим ба худ ҷалб месозад. ҷиҳатҳои мусбии ин касб: инкишофи шахсияи ҳаматарафаи гуманитарӣ, кор дар соҳаи санъат, сатҳи баланди тахассус барои кор дар соҳаҳои гуногун, шароити қобили қабули дохилшавӣ. ҷиҳатҳои манфии ин касб бошад: канда будани аз соҳаҳои донишҳои техникӣ, кам будани донишгоҳҳое ки аз рӯи тахассуси маданиятшинос маълумот медиҳад. реклама ки аз касбҳои маъмул ва қимат дар солҳои охир реклама гардидааст. ин пеш аз ҳама бо тараққиёти босуръати рекламаҳо, ташаккули базаҳои илмию омӯзгорӣ вобаста аст. ҳанӯз ҳам мутахассисони варзидаи ин соҳа хеле каманд. нархи таълим дар ин соҳа гарон аст. ҷиҳатҳои мусбии ин касб: обрӯ, маоши баланд, инкишофи минбаъдаи ин соҳа, кори эҷодӣ. ҷиҳатҳои манфии ин касб бошад: набудани реҷаи кори лоиҳавӣ, душвории дохилшавӣ ба чунин муассисаи олӣ, нархи баланди таълим. психология. имрӯз бисёр корхонаҳо як вакансияи равоншинос дорад. дар донишгоҳҳо низ нархи таълим дар чунин тахассус қимат аст. дар равоншиносон дар соҳаи касбӣ ду роҳи инкишоф вуҷуд дорад: назария ва амалия. ҳам дар яке ва ҳам дар дигаре кори сердаромадро ёфтан душвор аст. сабаби душвории ба кор таъмин шудани равоншиносон аввалан дар кам будани талабот ба ин кадр, сониян зиёд шудани мутахассисони ин соҳа.
ҷиҳатҳои мусбии ин касб: инкишофи ояндадори равоншиносӣ назариявӣ ва амалӣ, функсияи гуманистӣ. ҷиҳатҳои манфии ин касб: кам будани талабот ба чунин мутахассисон дар бозори меҳнат, рақобати калон, балли баланди гузариш ва имтиҳонҳои дохилшавии мураккаб. инак боз расидем ба анҷоми як навори дигар. То наворҳои оянда шоду пирӯз бошед.